Ассалом духтаро созен азен саломати хубай боз ҳам мағозаи Ильёс омадагем марамад ина мағозаи рақами 9 бозори Корвон мешава 11 дарвоза подвал широкий ряд ряди магазинои шишагиш нигоҳ кунед 9 дидена биёен духтаро акция рафтестай 40 сомон футболкаи фасони подросткови ҳамаги 40 сомон шидагиай тамоми рангош ҳастай фасоношам ҳар хелай бинен чихе хушрӯай то подросткови размеро ҳаст шушта мепӯшанд ҳичи намешава сифатош беҳад хубай аксияи грандиозни рафтестай успед кунед ки тамом нашава 40 сомони доставка низ доранд ман рақамашонам мемонам оптови мегирен дона мегирен ҳатман мағозаи Ильёс биёен инчунин анаи брижаҳо ҳастай инорам аксия эълон кардаган и брижаҳо чанд сум шид аксияда вайда размеро чӣ хел шид то 46 то размерои подросткови аз брижаҳоям ҳастай 50 сомон аксия марамад биёен қай бруко хушрӯанд духтарако нигоҳ кунед брукои ҷинси фасон аз размерои ами подросткови сар карда то мардакои калон намешава 60 сомон ҳамагӣ бовар мекунед инаи моделҳоям ҳам хушрӯанд ҳамагӣ 60 сомон инош боша подростковияи 50 сомона марамад биёен ҳам қа ассортиментш зиёдай духтарако ира бинен барои шавҳаротон мисол бародаротон бачаҳотон хулас биёен харидорӣ кунед аз мағозаи Ильёс бозори Корвон тарафи тило бозор 11 дарвозара подвалш мешава широкий ряд якум қатор мана 9 магазин мана беҳад хушрӯай борошон арзон айбад ина биёен бохтон сифатча бинен хуча бинен маъқултон мешава ина брижаҳо 60 сомон шидагиай дидена чихе хушрӯчаанд баданаи футболкаҳо 50 сомон шидагиай футболкаҳоша бинен ино ҳамаш футболкаҳои қиматиай ҳозир аксия рафтестай ҳамагӣ 50 сомон дар мағозаи Ильёс успед кунен тамом нашава тенниска мепурсен мана марамад теннискора фасониша диден 50 сомон подростковияна подросткови размеро вайш ассортиментш хеле зиёдай моделош ҳамаш ҳархелае мана дидена чихе фасонанд 50 сомон ҳамагӣ тарако ҳатман омада тамошо карда харидорӣ кунен тамошобинони азиз аксияи грандиозни рафтесай успед кунен тамом нашава нигоҳ кунен чи футболка чи тенниска чизе ки мебинен ҳозир қариб як баробар арзон шидагиай дар мағозаи Ильёс инамино ҳамаш брендовиян ҳамаш фасоное ки то 150 сум ҳам ҳаста яхелш ҳозир бошад дар мағозаи Ильёс тамоми намуди теннискаҳо 90 сомон шидагиай хитон биён аз наздик бо бинен дариҷа 50 сума тенниска ҳам доранд лекин як бо ё брендошан хушрӯ бошанд ина марамад хоҳен аз анами фасоно ҳамагӣ 90 сомон шид биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд баъд медонен азима футболкаҳошонам нишонтон битимон қа хушрӯай футболкаҳошон ира бинен мана марамад ина қисми поён ку 50 сомон шидагиай аз подросткови сар мешада размерош мана 50 сомон то размерои калона дора ряди поён ҳамаш 50 сомон баъд иёра бинен чихе чотки фасон хушрӯ ҳамагӣ 80 сомон инамиё 120-130 сомона футболкаянд лекин айни замон дар мағозаи Ильёс аксия рафтестай 80 сомон оптовиш бо арзон мешад дӯстони азиз мағозаи Ильёс и мағозаи оптовияй бори хучонай дасти аввалай донаям метиҳанд нархошон дастрастаринай бовар кунед беҳад хушрӯай арзонай бозори Корвон тарафи тило бозор 11 дарвозара подвалш якум қатор мешад ряди широки 9 магазина марамад мара хамошонам мемонам доставка дар кор боша муроҷиат кунед ё ки агар омадан натонен мисол ё ки суроғара наёфтен нависен шуна пурра бош модам мефаҳмонантона ина нигоҳ кунед инаи брукоя дидестен ҳами брукоям ҳамаш брукои қиматиай брижа брук ҳамаш ҳозир 100 сомонӣ шида мана качествои беҳад хушрӯай ҳамаш 100 сомонӣ касоне ки гирифтагианд хучон медонанд ира бинен моделакора бинен чихе хушрӯай 100 сомон кадомеша мегирен ино ами гуфти гапо чотки брукои хушрӯ ҳамаш 100 сомон мана иша ишта фасон ина дӯстони азиз боз ҳам як нуқтаи савдои нав кушодагиянд нигоҳ кунед ҳамиҷа чизе мебинен 50 сомонай футболкаҳои беҳад фасон доранд ҳамагӣ 50 сомон ҳозир дохил мегардем аз дохил ман шумода бо нишон метим дидена 50 сомон бозори Корвон даян тарафи тило бозор 9 дарвозара подвалш марамад якум қатор ряди широкия 9 магазин кати мешава ростаки бидроен и мағозаи дуюми мағозаи Ильёсай хулас
بیاین از نزدیک ببینین بیننده اینو همش 50 سومونی شتگی فوتبولکو بهت خوشروان من مدل کوش تا گاب نیست صورت دارش هم است یاد نتونش هم است خلاص چی نمودش در کورایتونا همگی 50 سومون با کسانی که اپتوی میگیرن کو اینو با ارزان میشوند باری خود چونای دستی اولای واقعی خوشروان دخترکو اینا برای شوهراتون مثال برای پدراتون پسراتون میتوانن خریداری کنین مردهای عزیز شما نیز میتوانن بیاین ایرا ببینن 50 سومونش دیگه برای شما از همین نقطه سودا خریداری کنین اومده نمیتونن رقمشون هست در روی اکران مراجعه کنین در ربکک شما دستافکا میکنن ایرا ببینن برو خیلی زیاده هر روز قریب جدا بوری ناامید رویا و بریجاتون چند سمای انا ایجاده با بریجای هم هستای اینا نگاه کنین اینا 60 سومونن بنا کسانی که استرانچکاشون ما اتمتید میکنم کسانی که پادپیسات میکنن استرانچکای خودشون در اینستاگرام ده اینا 50 سومون ده میتونم دیده نه بریجوش چه خوش رو خلاصا نرخای بهترین در انمی نقطه سودا